мумкин аст ки шумо дар хонаатон ашёи қадима антика доред ва худи шумо аз ин хабаре надоред. шояд маҷалае дар шафти худ ё ин ки ҷуздон бошад, то он даме ки шумо аз нафаре ки арзиши ин ашёи қадимаро напурсед, чӣ қадар қимат будани онро дониста наметавонед. дар иёлоти муттаҳидаи амрико шахсе ки дар дасташ солҳои зиёд аст, соат дорад, аз шунидани арзиши соаташ ба ҳайрат омад. ин шахс солҳои пеш дар артиши иёлоти муттаҳидаи амрико хизмат кардааст. баъдтар ин шахс ба олмон фиристода мешавад ва дар охирҳои соли 1960 боз бар ватанаш бармегардад. пеш аз баргаштан бар ватан калоншавандаҳои ӯ ба ӯ тавсия медиҳанд. ӯ мегӯяд: сардори ман пеш аз ба амрико баргаштанам бар ман тавсия дод ки соати ролекс харам. ман бошам тавсияи ӯро қабул дониста, аз ҷое ки танҳо аскарҳо хариду фурӯш карда метавонистанд, ин соатро харидорӣ кардам. пештар дар бораи ин соат фикре надоштам. як моҳа маоши худро барои харидани ин соат сарф кардам. маошам бошад $120 буд. аммо хуб он аст ки ин пулро дар вақташ додааст. солҳо мегузаштанд. ин шахс соати худро назар ба пештара камтар истифода мебурд, аммо ӯро ҳамеша эҳтиёт мекард. илова бар ин қутии соат ва хароҷотро нигоҳ дошт. баъди 56 сол, яъне соли 2016, мард дар бораи арзиши соат мароғ кард. бо Питер Плюс, ки мизбони барномаи Antiques Roadshow буд, дар тамос баромада арзиши воқеии соатро шунавида ҳайрон мешавад. арзиши соат дар соли 2016 аз 35 то 45 ҳазор доллар буд ва азбаски ӯ қутӣ ва хароҷоти соатро нигоҳ дошта буд, нархи ӯ ба 65 то 70 ҳазор доллар боло меравад.